мураббӣ ба дасташ имрӯз кӯмак карда наметавонад. хуб, пироҳани дастаҳо ба шумо муайян аст. дар рутуаш ғалаба карданд, як мусовӣ доранд, 7 гол заданд ва 3 тӯб аз дарвозаашон гирифтанду 7 гол доранд дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқот. ва футболбозони дастаи хуҷанд имконияти хуб инҷо ҳаст, вале бисёр ҳам моҳирона аст. зарбаи ниҳоят хатарнок аз ҷониби Парвиз Боқиохунов, вале боз партоб иҷро мешавад. Нозим Бобоҷонов буд. Боз тӯб дар назди пои футболбозони дастаи хуҷанд. имконияти хуб барои Бозоров, вале иҷо бубинед тӯб ба дарвоза намеравад. охирин зарбае ки Максим Грек зад бисёр ҳам зарбаи хуб буд ва боз як зарбаи кунҷии дигар. Бозоров зуд тӯбро ба пеш мезанад. бо суръати баланд инҷо Бозоров ҳоло бояд ба пеш равад. имконияти хуб барои голзанӣ ҳаст барои футболбозони дастаи хуҷанд, вале бубинед инҷо касе нест ки ин тӯбро дарунтар ба дохили дарвоза занад. гузашт, чанд нафарро фиреб дод ва боз як имконияти хуб барои Нозим Бобоҷонов пайдо мешавад. Нозим Бобоҷонов зарба мезанад ва истод шода мешавад. Дилшод Бозоров 1-0 дар дақиқаи 41-уми вохӯрӣ. Як нафар бозингар пеш аз дарвозабон буд. ҳолати дигар, аммо довар ишора мекунад ки вақти асосии қисми аввал ҳам вақти иловашудаи 1 дақиқаш ба поён расид. байни дастаҳои Хуҷанд ва Кӯктош дар даври панҷуми чемпионати мамлакат оид ба футбол қисми зиёди бозигарони дастаи Кӯктош ҳам дар майдони назди дарвоза ҳузур доранд. зарба зада мешавад ва инҷо бубинед бисёр ҳолати хатарнок дар назди дарвозаи дастаи Хуҷанд. ҳамоно ҳуҷум идома меёбад, вале ин навбат футболбозони дастаи Кӯктош, ин зарбае ки буд барои Максим қомати баланд, гого дар назди дарвоза пайдо мешавад Артём ҳам ва инҷо бисёр хуб буд ин зарба, вале Шоҳрух Қирғизбоев Хуҷанд бояд осонтар шавад, чунки футболбозони дастаи имконият ҳаст боз барои Бозоров, вале ба Фирдавс Чақалов тӯбро мепартояд ва инҷо Хуҷанд дар бозии мавсими имсола ба инҷо наомадааст. бисёр олӣ инҷо, вале тавре мебинем Фирдавс Чақалов ҳама корро хуб анҷом дод. бори дигар Эҳсон Бобоев инҷо буд ва ҳолати 1-1 бо дарвозабон Шоҳрух ҳам дарвозаро тарк кард ва Далер Ёдгоров тӯби дуюмро мезад. 2-0 дӯстони гиромӣ. Хуҷанд дар ин вохӯрӣ бартариашро дуболо мекунад. дақиқаи 68-ум Далер Ёдгоров дар бозиҳои имсола аз ҷониби дастаи Хуҷанд тартиби хуби, усули хуби гузариши бозигаронро нишон медиҳад. як ҳуҷуми дигар ва инҷо тӯб ба тӯри дарвоза ниҳоят ворид мешавад. дӯстони гиромӣ, Нозим Бобоҷонов ҳам дар мавсими имсола аз дастаи Хуҷанд ҳуҷуми хеле хубро ки чӣ гуна ба сафи пеш рафт ва тавонист ки дар як инҷо бисёр партови олӣ ва 4-0. 4-0 аст дӯстони гиромӣ ва футболбозони дастаи Хуҷанд тавонистанд ки боз Тоҳир Малодӯстовро, Нозим Бобоҷоновро қайд кардан ҳам ба маврид аст ва дар мавриди дигар бубинед хатои Алишер Холмуродов. 4-0 ба нафъи футболбозони соҳили Сир ки дар ҳақиқат имрӯз арзандаи ин ғалаба буданд ва тавонистанд ки нишон диҳанд ки онҳо дар ҳақиқат беҳтарин буданд ва беҳтарин мемонанд. барои Кӯктош бошад, боз Лигаи чемпионҳои Осиё бо дастаи АГМК Ӯзбекистон барои рохат ба бозиҳои 8-1 ниҳоӣ мубориза мебарад.